Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hamma kasaq shumadan ами бега короче я апа мебия аэропорту Жуковский ва ай кадом сайти Telegram ай одамои вообще номаълум 5000 да билет мехара ки ба клуба рава. Мебия билетш нест. Рейс да и рейс и одам вообще нависаги несте. Хулоса агар билети 5000 мехара. Бародара апа хуаро клуб уже нархи клуб ай 11000 болои поён нест. Ва чӣ гуфтанем? Вақте ки ай мошеннико мехарем билетто намебуроя да аэропорт омада дига гирау нола накунен. Акай фахридин билети махсус мо бояд тоиста раем. Худкардора даво нест. Ма бо мегум ман ҳамон одамое да билет мехарам ки якум бор Россия омада бошанд, дуюмуш кидат кара бошанша, сеюмуш духтари ки тоҷикия медонам, уруси намедонам, ягон хеш пеш надорад дар Россия. Ам ёдам ман ёрдам мекунам. Аво апое ки 20 соли дар Россия зиндагӣ мекунен, дар Тоҷикистон хона сохтен, ай пешоти ҳами зиндагитон дар карен, мошин харден, келин фуроварден. Короче дағдағашон зур. Та ман занг зада акая билети бепул наменависи, хеле гапо нагӯен, ай бибад мешавад. Бовар кунед як хеле телефон мекунӣ, ман да бепул билет гир, ман хона бурам. Охир ман тира апа зурат кардаги нестам ки Россия биё. Мана ягон кас вазифадор кардаги нест ки ман шумо да бепул билет гирам. Ман ҳамун духтарое ки дар ҳақиқат кӯмак дар муҳтоҷанд, дар ҳаваи ман билет мегирам. Ва бо мегӯм апаҳо, хоҳарое ки шӯ дорем, кати шӯтон гапотон мегиреза, дар ман занг назанен. Ман байни зану шуда вообще намедурам. Тамом ман дар ҳаётам дуромадаги нестам. Ва одамое ки байни зану шуда медуранд, ман ин одаморо просто одам ҳисоб намекунам. Байни зану шуд дуромадан барои ман айрӯи чӣ хегӯм мардигарӣ нестада. Яхе ҳаста одамо байни зану шуд медуранд, фикр мекунанд ки кори хуб карданд, лекин ин корашон кори петухия гум мешавад. Барои Аллоҳ ҳаматон нигоҳ бошад. Билети клуб ай 11000 ва билети арзон касе дар кора. Номерои ватсапи ман +7 910 88 88 676 ва касе да ки асал ва модар занбур дар кора. ин гапа фаҳмид касе медонад. Модар занбури бордор да телеграми ман занг занед. Номерои телеграми ман +7 910 48 676. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад. Билети арзон хариден, ман да занг назанед, нагӯед ки ака ҳамон одаморо ёбед, бо одамо рафтанд тамом. Шумо ай кадом группаи телеграм, ай кадом группҳо мегиред, ҳамон группҳо да обращаться кунед. Админоша як бор ай болои админоша як бор шикоят кунед ки ҳамон админора қаламфур зананд. Баъд ин бори кор наша. Ҳамон группҳое ки шуморо кидат мекунанд, ҳама админо кати ҳама мошеннико ҷуранд. Короче илара гум кардаганд. Обод ва сарбаланд бошед. Билети клуб ай 11000 боло. Душанбе Хуҷанд Бохтар иёшам занг занед, нарх навоша фаҳмед.